ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳар як шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир паплинои 120 сомонара распродажора мехоҳам шумода пешниҳод кунам. ана 3 метрш 120 сомон донадаяй. касе ки опту мегира бо арзон мешава. ино ҳамаш яктаи мондагай барои ҳавай распродажае. и паплино 180-170 сомониам нарх доштан. ҳозир аз сабабе ки якдонаги мондагай распродажа 120 сомон пешниҳод шудагай. марҳамат бинед чиқа гулои фасонай. ҳозир якта ба якта ҳамаша шумода нишон метиҳам. касе ки хоҳишмандай, касе ки харидорай, дар ватсапи ман нависед. доставка дорем мо. инаи дуюм гулош сангошон ҳамаш сангои фасони хамелеон задагай, сангои зиёд. марҳамат 120 сомон 3 метр шамаги. иҷада ҳам дубайскиян, у дута дубайски будан. баъд ана ин доингай бу. сангош сваровски, материали доинг. сангоша бинед чихе бисёри хушрӯ задагай. ҳозир бо дигар хелшам тишон метем то охира тамошо кунен. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако мехоҳен ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен. албатта ки мехоҳен. имрӯз ки бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. коркори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред. пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Фаберликро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Фаберликро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Фаберлик ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. ина дӯстони азиз, дубайски фасони дигар игл беҳад гули нағз буд. бисёр харидорӣ мекарданд. як дона монда буда складда. марҳамат метавонед инам дархост кунед. 120 сомон ҳозир. ана и тигри, и доингай. чӣ хеле медонед? материали доинг, паплини доинг беҳад паплини нағзай. ина якум сортош 120 сомон. аз сабаби ки як донаяй. ана инаи гули хушрӯ дубайски сангош сваровскиян. метавонед аз ин интихоб кунед. ҳамин аварда чӣ паплине ки пешниҳод мешава, ҳамаи ҳамино 170-180 сомон нарх буд. ҳозир арзон шудагай. распродажада 120 сом шудагай. чӣ хеле гуфтам, касе ки опт мегирад бо арзонтар мешавад аз ин нархе ки айни замон ман шумода гуфта истодам. ана иглша бинед чӣ хушрай. зард. сангиш сваровския, худаш паплини дубайски. ана як гули фасони дига, ана яй. иям сангиш сваровския. паплинишам хеле дубайски хушрӯ. ана оз як паплини дигара ма пешниҳод мекунам. пайлма. и паплина беҳад хушрӯ мехаридан. иям ҳозиам як дона мондагӣ ҳаст. ина дер накунед. сангошон сваровскияй 120 сомон. ана иглабине чихе бо аҷоиб хушрӯвай. и дубайския я? ана и дубайски. сангои иш бошад бо хамелеонай. баъд ана ин се санга. материалаш дубайски. нархаш 120 сомон. ҳозир бошад охиron шама нишон метиҳам ва и распродажамон ки тамом шид. як-ду рӯз пас боз ҳам ман распродажа 120 сомона шумода пешниҳод мекунам. марҳамат, ана ин охирон паплине ки дар распродажаи имрӯза пешниҳод шид. ана минамуд дубайски. сангошон сангои сваровскияй беҳад хушрӯ. материалошон ҳамаш материалои якум сортай. ино донада қимат будан. ҳозир бошад анам хел нарх пешниҳод шудагай.
касе дар кор бошад нависед, ватсап ҳаст дар рӯи экран, мо доставкара шумода мефаҳмонем. боқӣ саломат бошед. хайр то наворҳои оянда.